салом бачаҳои азиз, мо шуморо боз ба тамошои намоиши навбатии ғунҷа даъват мекунем. Биёед имрӯз якҷоя дар амаламон чанд моҳичаро ҳангоми шуно зери об нишон медиҳем. Ана амали тайёри мо. худатон зеҳмонда нигоҳ кунед. Мо ин моҳичаҳои зеборо ҳангоми шино чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Акнун бед якҷоя ба кори амалӣ шурӯъ мекунем. Мо чун ҳар вақта асоси амалро интихоб мекунем. Ман картони ранги кабути пастро интихоб кардам. Дар аввал мо сабзаҳои зери обро тайёр мекунем. Мо қоғази ранги сабзро мегирем. Мо қоғазро ба ду қисм ҷудо мекунем. як қисми қоғазро мо қатъ мекунем. акнун мо дар ё қоғаз сабзаҳоро тасвир мекунем. ана ҳамин тар мо ана ин сабзаро тасвир мекунем. акнун сабзаи дуюмро тасвир мекунем. мо тасвир карда шудем. акнун қайчиро гирифта мо ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. дар вақти буридан саросима намешавем. мо сабзаҳоро бурида шудем. акнун мо онҳоро ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширишро мегирем. ба кор шурӯъ мекунем. мо наҳимта ширишро мемолем. мо часпондани сабзаро аз ин тарафи асоси амаламон сар кардем. акнун мо ин сабзаро ана ҳамин тар қатъ мекунем. ба нӯги сабза мо ширишро мемолем. ана ҳамин тар мечаспонем. сабзаи дуюмро мегирем. ба нӯгаш ширишро молида шудем. мо ин сабзаро дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тар. мо ана ҳамин тар саросима нашуда часпондани сабзаҳоро давом медиҳем. мо ин сабзаро бардошта мечаспонем. ана ҳамин тар. акнун мо аз ин тарафи асоси амаламон сабзаҳоро часпондан мегирем. ана ҳамин тар эҳтиёт карда мечаспонем. дар вақти часпондан саросима намешавем. ба нӯги сабза мо ширишро мемолем. мо ана ҳамин тар рӯи асоси амаламонро пурра мекунем бо сабзаҳо. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори амалии хешро давом дода истодаед. мо ин сабзаро дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тар. акнун мо сабзаи охиронро часпонда ба охир мерасонем. ба ду тараф мо ширишро молида шудем. ана ҳамин тар мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, бо сабзаҳо мо асоси амаламонро пурра намудем. акнун бед мо ана ин моҳичаро тайёр намуда амаламонро боз пурратар мекунем. ва барои ин аз қоғази ранги сурх истифода мебарем. мо қоғази ранги сурхро гирифтем. дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо ана ҳамин тасвири моҳичаро аз нӯли он сар кардем. бадани онро тасвир мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда. акнун мо думашро тасвир мекунем. мо думашро тасвир карда ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. акнун бед қолаби моҳичаро аз қоғази ранги зард пурра мекунем. мо қоғази ранги зардро гирифтем. дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо ана ҳамин тавр нақшу нигори бадани моҳичаро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун эҳтиёт карда саросима нашуда чизҳои тасвир кардамонро бо қайчи мебурем.
ана ҳамин тавр. дар вақти буридан саросима нашавед, бачаҳои азиз. акнун биед бо чизҳои буридаамон расми муҳичаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун мо ба расми муҳича мечаспонем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда мечаспонем. дуюм нақшу нигоҳро мегирем, ширешро мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда. ана ҳамин тавр расми бадани муҳичаро пурра намудем. акнун мо думашро ором медиҳем. ана ҳамин тавр мо бо нақшу нигор расми муҳичаро оро додем. акнун биед расми муҳичаро боз пурратар мекунем. аз коғази ранги сафед чашмони онро тайёр мекунем. мо коғази ранги сафедро гирифтем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо ана ҳамин тавр чашмашро тасвир намудем. акнун фломастерро мегирем, рангубор мекунем. ана ҳамин тавр дохили чашмашро пурра мекунем. мо ранг карда шудем. қайчиро мегирем, эҳтиёт карда мебурем. дар вақти буридан саросима намешавед. пас аз буридан мо ба расми муҳича мечаспонем. мо бурида шудем. акнун ширешро мегирем, мемолем. ана ҳамин тавр мечаспонем. акнун биед бачаҳои азиз, аз картони ранги сиёҳ мо қаноти муҳичаро тайёр мекунем. мо картони ранги сиёҳро гирифтем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. ана ҳамин тавр тасвир намудем. акнун биед расми онро бо қайчи мебурем, эҳтиёт карда мебурем. дар вақти буридан саросима намешавем. бачаҳои азиз, акнун биед ана ин қаноти тайёрро ба расми муҳича мечаспонем ва бо фломастер ранги сиёҳ рангубор мекунем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо қанотро дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун фломастер ранги сиёҳро мегирем, гирди муҳичаро рангубор мекунем. эҳтиёт карда рангубор мекунем. саросима нашуда. ана ҳамин тавр. дар аввал мо пурра гирди муҳиро рангубор карда ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, агар шумо фломастер надошта бошед, шумо метавонед бо қаламҳои ранга рангубор намоед. акнун биед холчаҳои муҳичаро мо ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр рангубор мекунем, пурра мекунем. дар ин ҷо холчаро ба назар намоён кардем. акнун мо ана ҳамин тавр бадани муҳичаро рангубор мекунем. мо рангубори муҳичаро ба охир мерасонем. акнун биед расми онро бо қайчи мебурем. дар аввал мо қисми зиёдати коғазро бурида мемонем. акнун эҳтиёт карда саросима нашуда, ана ҳамин тавр гирди муҳичаро мебурем. мо расми муҳичаро бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз, нигоҳ кунед. акнун онро мо бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. кубикро мечаспонем, ба кубик ширешро мемолем. ана ҳамин тавр ба асоси амаламон мечаспонем.
ана бачаҳои азиз, бо тасвири як моҳича мо асоси амаламонро пурра намудем. акнун бед мо ана ин моҳичаи дуюмро тайёр мекунем ва барои ин аз коғази ранги зард истифода мебарем. мо коғази ранги зардро мегирем, дар рӯи он тасвир мекунем. мо тасвири моҳичаро аз 0 сар кардем. ана ҳамин мо баданашро пурра тасвир мекунем. тасвир кардем. акнун думашро тасвир мекунем. саросеманашро да эҳтиёт карда тасвир мекунем. акнун мо қаноташро тасвир мекунем. мо ана ҳаминта қаноти болояшро тасвир мекунем. саросеманашро да дохили онро пурра мекунем. акнун қанотҳои хурдашро тасвир мекунем. мо ана ҳаминта қолаби моҳичаро тасвир карда шудем. акнун чашмонашро тасвир мекунем. дохили чашмашро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. бед бачаҳои азиз, бо фломастер ранги норинҷӣ гирди моҳичаро рангубор мекунем. мо фломастер ранги норинҷиро мегирем. ана ҳамин тавр рангубори моҳичаро мо аз думи он сар кардем. мо ана ҳамин тавр рангубори расми моҳичаро давом медиҳем. саросеманашро да дохили қаноташро рангубор мекунем. дар вақти рангубор бачаҳои азиз саросема нашавед, нӯлашро рангубор мекунем. қанотҳои хурдашро рангубор мекунем. дохилашро пурра мекунем. акнун бед бо фломастер ранги сиёҳ чашмонашро рангубор карда ба охир мерасонем. ана ҳамин тар мо дохили чашмашро рангубор мекунем. ана ҳамин тавр. акнун бед бачаҳои азиз, аз коғази ранги гулобӣ даврачаҳоро тайёр намуда расми моҳичаро мо пурратар мекунем. мо коғази ранги гулобиро гирифта якчанд маротиба қат мекунем. акнун мо дар рӯи коғаз даврачаҳоро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. даврачаи дуюмро тасвир мекунем. мо тасвир карда шудем, бед расми онҳоро бо қайчи мебурем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда мебурем. саросема нашуда аз як даврача якчанд даврачаҳо тайёр мешаванд. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, ана ҳамин тавр даврачаҳо тайёр мешаванд. мо буридани даврачаро давом медиҳем. эҳтиёт карда саросема нашуда мебурем. мо бурида ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз, даврачаҳои мо тайёр шуданд. акнун бед онҳоро ба расми моҳича мечаспонем. мо ширешро гирифтем. ана ҳамин тавр камтар ширешро молида саросема нашуда ана ҳамин тавр мечаспонем. дар вақти часпондан бачаҳои азиз эҳтиёт карда часпонем. мо ана ҳамин тавр пурра мекунем. мо ана ҳамин тавр қатор карда мечаспонем. бачаҳои азиз, ҳамин тавр часпондани даврачаҳоро мо давом медиҳем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. моҳичаи мо тараф пурратару зеботар мегардад. мо часпондани даврачаҳоро ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр мо даврачаҳоро часпонда ба охир расондем. акнун бед расми онро мо бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта эҳтиёт карда саросема нашуда ана ҳамин тавр гирди моҳичаро мебурем. болои қаноташро мебурем. мо ана ҳамин тавр
расми муҳитчаро бурида ба охир расонде. ана бачаҳои азиз нигоҳ кунед. онро ҳам бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун мо кубикро мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр ба асоси амаламон мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, бо моҳичаи дуюм ҳам амаламонро пурра намудем. акнун бед аз коғази ранги норинҷӣ мо моҳичаи сеюмро тайёр мекунем. коғази ранги норинҷиро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. аввал мо бадани моҳичаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр мо пурра тасвир намудем. акнун қанотҳояшро тасвир мекунем. саросема нашуда эҳтиёт карда тасвир мекунем. акнун мо думашро тасвир мекунем. мо думашро ана ҳамин тавр тасвир мекунем. мо тасвир карда шудем. акнун қанотҳои поёнашро тасвир мекунем. саросема нашуда эҳтиёт карда қаноти хурдашро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр мо дар рӯи коғаз қолаби моҳичаро тасвир карда ба охир расондем. акнун бед аз коғази ранги кабуд қанотҳои моҳиро пурра мекунем. мо коғази ранги кабудро гирифтем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо қаноти калонро тасвир карда шудем. акнун қанотҳои хурдро тасвир мекунем. ана ин тавр саросема нашуда дохили онро пурра мекунем. боз қаноти хурдтарро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун бед расми онҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта эҳтиёт карда гирди қаноти калонтарро мебурем. акнун бед бачаҳои азиз, аз коғази ранги бунафш барои моҳича боз як нақшу нигор тайёр мекунем. дар аввал мо дар рӯи коғаз тасвир мекунем. ана ҳамин тавр тасвир мекунем. мо нақшу нигорро ана ҳамин тавр тасвир намудем. акнун онро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта эҳтиёт карда саросема нашуда ана ҳамин тавр мебурем. коғази зиёдатиро бурида мемонем. мо буриданамонро давом медиҳем. акнун бед бо чизҳои буридаамон расми моҳичаро мо ором медиҳем. мо ширешро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр мо қаноти моҳичаро ба ширеш мемолем. мо ба қаноти калон ширешро молида шудем. ана ҳамин тавр расми моҳичаро мо ором медиҳем. акнун нақшу нигори ранги бунафшро мо ширешро молида шудем. ба бадани моҳича мечаспонем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. мо ана ин қаноти зардашро ана ҳамин тавр пурра намудем. акнун қанотҳои хурдашро мечаспонем. ана ҳамин тавр мо пурра намудем. мо боз қаноти хурдтаро мечаспонем. эҳтиёт карда саросема нашуда акнун думашро пурра мекунем.
ана ҳамин тар акнун мо чашмонашро часпонда бо фломастерҳои ранга рангу бур мекунем. дар аввал мо фломастер ранги кабути баландро мегирем. ана ин қаноти калонтарро рангу бур мекунем. саросема нашуда эҳтиёт карда рангу бур мекунем. дохили қаноташро рангу бур мекунем. бо фломастер ранги бунавш мо нақшу нигоҳро рангу бур мекунем. ана ҳамин тар эҳтиёт карда саросема нашуда ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, расми моҳича то рафпураттару зеботар мегардад. мо рангу борамонро давом медиҳем. акнун фломастер ранги сиёҳро мегирем. чашмони моҳичаро рангу бур мекунем. ана ҳамин тар мо ба назар намоён мекунем. қошашро ба назар намоён кардем. акнун худи моҳичаро рангу бур мекунем. ана ҳамин тар мо гири даҳонашро ба назар намоён кардем. мо фломастер ранги норингиро мегирем. ана ҳамин тар қаноти зардашро рангу бур мекунем. акнун бачаҳои азиз, бо фломастер ранги кабуд қанотҳои хурди моҳичаро рангу бур мекунем. ана ҳамин тар мо пурра мекунем. мо ана ҳамин тар дохили қаноташро рангу бур мекунем. қаноти охири онро рангу бур мекунем. мо рангу бурамонро ба охир расондем. акнун бед расми моҳичаро мо бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта ба кор шурӯъ мекунем. мо буридани расми моҳичаро аз думи он сар кардем. ана ҳамин тар эҳтиёт карда мебурем. дар вақти буридан саросима нашавед бачаҳои азиз. мо гирди думашро бурида ба охир мерасонем. мо расми моҳичаро бурида ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз, моҳичаи сеюм ҳам тайёр шуд. акнун бед онро ҳам бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо ширешро молида шудем. акнун кубикро мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар ба асоси амаламон мечаспонем. акнун бед бо фломастер ранги кабути паст хобобчаҳои обро нишон медиҳем. ана ҳамин тар мо пурра мекунем. ана ҳамин тар хобобчаҳои обро ба назар намоён мекунем. ба ҳар гуҷо тасвир мекунем. ана ҳамин тар. ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, амали мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин моҳичаҳои зеборо ҳангоми шино зери об чун ҳар вақт аст қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиши навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр шод бошед.